Бародарои азиз, оё барои бор равон кардан ба Тоҷикистон душворӣ мекашед? Пас ба ин компания муроҷиат намоед. Ин компания борҳои шуморо аз шаҳри Москва ва Московский област бо нархи арзон ба шаҳри Душанбе, Регар, Ҳисор, Турсунзода, Ленинский район, Ваҳдат, Варзоб ва Кӯйбеш бе ягон монеа, бе ягон душворӣ бурда мерасонад. Номерҳо дар рӯи экран ва дар описание мебошад. Албатта ки занг зан. Хуб, ина бародаро, Опел Хэтчбек солиш 96, газ, бензин, тонировка кардагӣ. Ина худтон бинем. 461 000 пробег дорад. Ё консерч кор намекунад, люк дора на ё? Ма моторша накая бигирем. Дар шаша надора? Дар бензин, а? Задаи писидаги надорад? Задаи писидаги надорад. Баъд чанд силани ҷой мешавад? 24. Номери телефон қабул кунед. 68. Бобози бачаҳо, номерҳо шумо имона. То занг бизанед. 901 07 83 03. Состояние хэтчбек нормально, бачаҳо, нисбат با دقت хелош آژانس می‌رسانیم баронашам که на. خرید و فروش افته дар таваққуфгоҳ Хуб, ина бародарои, касое ки Опелои тараван гуфтагӣ буданд, охирони соли 98 май, газ, бензин, ҳуҷҷатҳо чӣ қадар? Як сола ҳуҷҷат доранд. Хуб, ина агар пеш ҳаминем, бачаҳо, боз як салон шон мегирем. Ҳар пробеги чанд қа боша? 191 000, а? Консериш кор мекунад? Консериш ҳамаш кор мекунад. Хуб, ина дар қафо ҳаминем, бачаҳо. Состояниш беҳтарин, яъне ки нисбат ба хелош бештостаа. Ира чанд сум мега? Чанд сум мега? 27. Хоб, бародаро, 28 000 мега, ҳуҷҷатҳош чӣ қадар? Дастсола 28 000 мега, боз савдо мекуна. Номери телефонш абуд монед. 918 66 88 12. Хоб, бачаҳо, ин ҳамин номерҳоя камай занг бизанед, мо барои шумо пурратар маълумот метар. Вале набояд худтон бинед. Хуб, ина бачаҳо, касое ки Опели Астра Ҷи гуфтагӣ буданд, солаш 98, газ, бензин. Хоб, боз як мошина хушрӯ ба навор мегирам, худтон бинед. Хоб, ина бачаҳо, як салоншо бинед, кондиционериш кор мекунад. И краскаи заводской шакли пӯшидагия? Заводской, а? Ҳуҷҷатҳош баъд чӣ хела? Яксола ҳуҷҷат дорам. И баъд чанд сум ҷой мешидагиш? 26, о, 26 000. Расходи чӣ хела мерав? Газ хати, а? Задагӣ пӯшидагӣ надорад ка? Номеро телефон табуя камоне. 907 59 33 59. Хоб, бачаҳо, ҳамин номеро камай хитон занг бизанед, бо барои шумо пурратар маълумот метар. Ҳамин мотор шаяд. Хоб, ина бачаҳо, моторшам бинед. Хуб, ина бачаҳо, як Мерседес HK солаш 95, газ, бензин. Боз ман састаи мошина хушрӯ ба навор мегирам, бо худтон пурратар маълумот мегирем. Номерош транзита ки дора? Транзита номерош. Бо боз як салон шавад. Коробкаш автомат ай. Кондиционерш кор мекунад? Люк дора. Люк дора, а? Не, люк дора. Люк дора. Хуб, ина бачо, як диге не хафон. Сола. Ҳам мотор шакар бигирем. Ози бачо. Мотор. Чанд ай мотор мекунад? Моторш як 8 газ евро 4. Чӣ хеле барам ина расходшон? 10 та хати 75 та мегардад. Газ хатиям? Задаги пӯшидаги надорад? Не, пӯшидаги вообще надорад. Ҳуҷҷатҳои чанд қай гуфтед? Як сола ҳуҷҷат дорад. Чанд сумаи баъд ака? 32 гуфтесимша. 32 ҳазор. Хуб, бародаро, 32 ҳазор мегӯд. Ман номеро якам мемонам, худтон занг бизанед. Бо қатъи якам ҳам суҳбат мешавед. Номеро телефон таб ака. 985 985 25 25 66 86. 66 66. Хуб, бачаҳо, ман номероро мемонам, худтон занг бизанед. Ҳай, состояни мошин беҳтарин, задагӣ пӯсидагӣ надорам мегӯяд. Ҳамин шаҳр яка? Хуб, ина бародаро, касое ки Ауди 4 гуфтагӣ буданд, солаш 96, газ, бензин, тонировка кардагӣ. Хуб, боз як мошина хушрӯ навор мегирем, бачаҳо, бохтон батар маълумот мегирем. Атрофи Бӯстонсаро маҳкам фавран фурӯхта мешавад. Бо рақами 988 88 97 69. Хуб, ина бачаҳо, салом мебинем. Бӯстонсарои фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, шеъри 83 дар Хома, обу бахташ доимӣ атрофи Бӯстонсаро маҳкам фавран фурӯхта мешавад. Бо рақами 988 88 98. Номерош транзит ака? Номерош дора номер? Ина бачаҳо, номерошам навай, задагӣ пӯсидагӣ надора. Боз як моторша, моторша ка бигирем. Хуб, боз бачаҳо, як моторша мегирем. Моторо ё чанд ака? 1,6. Чӣ хеле ба расходи ҳамин? Расход чон чӣ хеле? Хеле назар ба кам расход. Задагӣ пӯсидагӣ надора? Задагӣ пӯсидагӣ надора. Баъди чанд сум якам ҷой мешидагиш? Мешидагиш бо 30 та гам мезанам. Хуб, бародаро, ҷой мешидагиш 30 000 рӯз. Ман номеро якам мемонам, худтон занг бизанед. Ҳай, бо хатиш суҳбат мешем. Номерои телефон тамир ҳамон кор мекунад ҳамин номероро? Бугу, ха, номерша монем. Я номер биге, номер. 902 77 42 42. Мошине ки ҷои баъд яка? Ҳамин шаҳрда, ҳамин шаҳра мошини, ҳамин шаҳра, бачо, мошин дар шаҳр гаштагиай. Хай, сарош намефурӯшаш. Бо рақами 93 503 65 90. Хуб, ина бачаҳо, касое ки Опело Зефира гуфтагӣ буданд, ман як Зефира соли 2004, газ, бензин, мошина хай сарош намефурӯша, бачаҳо. Боз як салонша мегирам. Радуга листопада падает на меня. Хуб, бачаҳо, Я не нашла тебя. Ҳамин моторша ка бигирем. Реклама, телефон. Мегаполис это Мотори ҳамин чанд намекард? Моторош 1,8 16. Расходу чӣ хеле бар? Расходуш 8 литр метр. Но газ Чанд литр? 67. 35. Ҳуҷҷатҳои чанд қайда ака? Ҳуҷҷатҳош то моҳи октябр ака. То моҳи октябр. Баъд ҷой мешидаги чанд сум? Ҷой мешидаги 63 000. То бародаро, 63 000 мегӯз. Ман номери акама мемонам, то занг бизанем, бо хатиш ҳам суҳбат мешавем. мекунем. Номери телефон табла ака. 904 904 22 22 07 07 26. 26. Хоб бачаҳо, ин ҳамин номерҳо якам ман мемонам, занг бизанен. Сахтияни мошин беҳтарин аст. Хоб, ина бародари Мерседес сечкаига, солаш 98-м, газ, бензин мошина срочно бачаҳо мефурӯша. Хоб, ина як бинем мошина. Ҳозир ҳамаша мегирем ака. Хоб, як инаи бароша мебинем бачаҳо. 238 000 пробег дорад, кондиционерш кор мекунад, ҳа? Хуб, ина хафо бинем бародаро. Баронош нав, ҷои ҳозир хафо ҳам бинем, номерошам нава. Просто кандагиай номерош. Кам тараги. Фари хафош. Сабия. Ака, мотор шаб гирем. Ози бачак моторшам мегирем, моторшам бинем. Як гаштаи моторшон ака. Ба чӣ хеле мера расходчун? Тақати 90 та мегӯям. Газ қати, Чанд қа гуфтира? 45 гуфтешем, савдо мешавад. Задагӣ пӯшидагӣ надорад, ҳа? О бачо, задагӣ пӯшидагӣ надорад. Баъд ҳам ҷой мешидаги чанд сум ака? Мешидаги мурдаги 41 ҳазор. 41 ҳазор, а? Хоб бачо, ман номери акама мемонам, то занг бизанем. Ай бо хаиш савдо мекунем. Номери телефон табу акамоне. 905 4 7 53. 4 7 53 907 905. 950. Хоб бачо, ман номерро мемонам. Занг бизанем, хай. Мошина мефурӯшад. Хоб, ина бародаро, BMW тройка касои гуфтагӣ буданд. Солиш 2002, бензини холиай, ҳуҷҷатош ҳуҷҷат ҳам дора, номерош нав. Хоб, ина гардиша бинем. Хоб, ина бародаро, кондиционерш кор мекунад, ҳамаш қоидагия. Болукам дорад. Ҷон. Ива чанд сум ака? Ҳам ҷой мешидаги чанд сум? Мешаги 37. 37 ҳазор, ҳа? Тонировкаш чанд қад монда ҳуҷҷатҳо? Як сола, ҳа? Хоб, номери телефон табла камонед. На. Хоб. 101. 101 50 62 00. Баъд 37 гуфтия нақша. Задагӣ пӯшидагӣ надорам. Задагӣ пӯшидагӣ надора бачо, хай сахтониш беҳтарин аю. Ҳамин шаҳр гаштагӣ, ҳа?